ҳунарманди ҷавони театри давлатии академии драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ Насриддин Асадуллоев дар намоишномаи тозатавлиди хосгорӣ яке аз нақшҳои асосиро мебозад. Барои Насриддин офаридани нақши марказӣ дар намоишномаҳо таҷрибаи аввал нест, вале симои ин қаҳрамонаш ба куллӣ фарқкунанда аст. То ин замон Насриддин Асадуллоев нақшҳоеро мебозид, ки то андозае ҷасуру қавиирода буданд, вале дар намоишномаи тозаэҷоди хосгорӣ ӯ тарсу асту беҷуръат. имрӯз мебинед ки дар пардозгар ба ман аллакай як қиёфаи дигар додааст, яъне ки мӯйлаба бинед як характери русие ки дар давраи Антон Павлович Чехов буд, он муҳит овардааст. ин характере ки ман имрӯз омӯхтам бо ин образе ки мебинед хеле фарқияти дигар дорад. Спектакли хосгориро ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Давлат Убайдуллоев аз рӯи асари нависанда ва драманависи рус Антон Павлович Чехов таҳия намудааст. ин мазҳака дар тарҷумаи устоди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Лола Ҳоҷибоева бо забони тозаву равон тавлид шуд ва аз ҷониби Шӯрои бадеӣ Вазорати фарҳанг бо хушнудӣ қабул гардид. Коргардон мегӯяд, ки намоишнома бисёр машҳур аст ва дар аксар театрҳои кишварҳои ҷаҳон ба ин асар рӯ меоранд. Беҳуда сарф кардани умр ва вақт аз мавзӯъҳои асосии ин асар аст, мегӯяд коргардон Давлат Убайдуллоев. ин мавзӯъ дар ҳама давру замонҳо бисёр мавзӯи муҳим буд, ҳаст ва хоҳад монд. ба андешаи ман намоиш барои аҳли андеша аст. ба тоҷикӣ бисёр хуб тарҷума шудааст ва бисёр бо забони равону рехта ягон мушкилоте барои тамошобини мо надорад. албатта дар интерпретатсияи асар мо як каме руҷӯъҳо кардаем ки ба тамошобини мо хеле наздик аст. тавре маълум аст асарҳои саҳнавӣ дар ҳоле муваффақу ба тамошобин писанд меоянд, ки нақшҳо бо маҳорати баланд ва табиӣ офарида мешаванд. аз ҳамин хотир таҳиягарон дар интихоби ҳунармандон барои нақшофарӣ ҷиддӣ муносибат мекунанд, яъне ҳар спектакли нав бо мушкилиҳои эҷодӣ рӯи саҳна меояд. аммо аҳли ҳунари ин театр мегӯянд, ки мавҷуд будани шароити хуби корӣ ин мушкилиҳоро осон мегардонад. мазҳакаи тозатавлиди хосгорӣ дар театри Лоҳутӣ аз ин ба баъд мунтазам пешниҳоди дӯстдорони санъати театрӣ гардонида мешавад.